Тба дил бозӣ мекардӣ, аи розӣ дил карда наметонист. Sabina Records. А ты хирсан будӣ аи кору, не ки пайдо шид касе ира фаҳмид, касе ки баъди фаҳмида бо тура мефаҳмона. Кишту гӯш гир, ты бояд фаҳмӣ, дил бозича нест, ишқ бозӣ. Sabina Records. Эй айёми кӯдакӣ, эй хушии зиндагӣ, ё ки баргард ё тиртам, ай дилам бигӣ. Агар ки барбигарди дилма, на ту медо барнагардӣ бигӣ тира, ки дилам меша шикофта соли ҷидои баъди 3 соли якҷо будан. Чанқа вақт гузашт, калонак шида егали гилдони ҳама реша да дили ма монда, якҷо шида метонистем. Агар номус мемондак, баргашти мехости сар кунем ҳама шаи сар, ба як бор негуфтанима, ту дарасти сахт нашунида дилера, ҳазор борҳо мегуфтад биё, қаргади фикр накарда чӣ гапо буда байнмон. Як бор нигоҳ ки паи пота ки ҷо монди қадам, тарафе ки бӯи сум бисёртар буд ҳар қадар. Пишти мактаби 74 ман мемондум то ха вақте ту да салони Кемри мегирифти фотка, ба ходу ҳаққи хафа шавира ма дорам ту не ки дурай ту ба ёди туим, худо шоҳиде. Далел хоҳӣ студия дорум, ному Сабина, далел хоҳӣ гӯш ки репаки шонем сима чина, ба номи Сабина ҳай, ай номи аму Ҳусейн, намуя ки мегамо даст, айё буру шустем, ишқ мебара ба ҳар роҳе ки намехоҳӣ. дар шабои бехобим чӣ ба осмони бемоҳӣ, ман хиёнат ба ту не ҳатто ба номат накардам, ман да гузор дода не ки гули хидма кофтам, ман бӯи ту мекофтам, ай ҳар гули расида ба даст, ман рӯи ту медидам ҳар вақти пӯшидам чашм. Ман безорум аи қадар шабои бедорӣ, не ки намеша охӣ, ойлам ту дар кори ман наметонам гуфта, ҷона дубора биё, не ки намешава бету, қанати дили бо намераса пеши чашмом ҷилои рӯи ту, намераса дар машом бӯи мӯи ту, намераса дастои нарме ки буда бари рӯ, намераса лабои нарме ки будак да лабом. Намераса имрӯз на нигоҳт, на лабот, на гармии дастат, да бари рӯе ки пок не ашки рехтар. Ай ту як чӣ мондаман, фақат як хотираи пурай дарде ки ҳар шаб азоб метад, ҳар шаб гӯё дар даруни қабрм бету, ҳар шаб танҳо да оғӯши ғам печидаи хоб, ба ҷои дастои ту, ба ҷои оғӯши ту, мара дард оғӯш мекунам, ман дар оғӯши дардам. Sabina Records.